шикояти дастаҷамонаи шаҳрвандон сабаб шуд, ки як зани ба гуфтаи худаш соҳибкор ба 10 соли зиндон маҳкум гардад. онҳо шикоят карданд, ки Зулфия Рабиева бо фиреб маблағҳои калони ин сокинонро ба ваъдаи тиҷорат ва даромади чандбаробар аз худ кардааст. дар маҷмӯъ 8 миллион ҳама аудит вай кардагӣ 8 миллион сомон. Фақат 2 миллион сомон. пеш аями фанду фиребҳо шумо дар пештар занака мешинохтед? Не, намешинохтам. ба гуфтаи ин ҷабрдида, Зулфия Рабиева бо ҳамин роҳ сармояи беш аз 30 нафари дигарро гирифта барнагардонидааст. баъзе аз ҷабрдидаҳо мегӯянд, ин зан наметавонист ба танҳоӣ ва бе пуштибонӣ чунин кореро анҷом диҳад. Суҷада мега ма танҳо будам, амода мега ки ма одам доштам. Вақти ва време ами рабу кор кардан мудавайда вай танҳо набуд. Вай 3 нафари дига бо мардаку қатишон будан. Ба телефон вақти гап мезадем вай мегуфт ки ма офис даем вай даем. Ҳамчунин нахе овоз мардаку мебромад. Даже вай ягон проблема мешид вай иҷозат мепурсид ай вайё ки ҳамин кори ҳаминоя ма анами вақта ҳал кунам ё не. Вайё ки иҷозат медодан ана нам решила эта проблема. мавлуда Раҳматуллоева иддао дорад, ки маҳкумшуда Зулфия Рабиева наздики 3 миллион сомонии ӯро барнагардонидааст. бо гузашти тақрибан 6 моҳ аз эълони ҳукми Зулфия Рабиева ҷабрдидаҳо наметавонанд пули худро пас гиранд. онҳо барои ҳалли ин мушкилашон ба мақомот аз ҷумла Додситони кулли Тоҷикистон, дастгоҳи Раисҷумҳур, Вазорати умури дохилӣ муроҷиат карданд. дар қарори додгоҳ омадааст, гуноҳи маҳкумшуда собит шуда ва худи ӯ низ ба кирдораш иқрор гаштааст. вакили дифои ҷониби маҳкумшуда мегӯяд, барои баргардонидани пули ҷабрдидаҳо нафари зери ҳимояташ бояд дар озодӣ бошад. Рабия Зулфия гуфт, ки ма заказ кардам бор маблағ равон кардам, дига на бор омад на пул. Проблема шидагӣ гуфт, амин масъалаи дода гирифтошонда бо кадом аму ҷое ки бор заказ мекунай магазино айҷо амуда камтар вақт дар кор ки аммо нега бартараф шава. Ино дига ҷабрдидаҳо тоқат накардан. намедонам тақдири маблағҳо ё чӣ мешавад. дар гузашта чанд шеваи фиреби аҳолӣ ифшо шудааст, ки калонтарини онҳо бо номи муҳра бизнес маъруф гашт. бо вуҷуди он ки ҳар дафъа мардум огоҳ карда мешаванд, ки аз пайи даромади боварнакарданӣ ва осон фиреб нахӯранд, чунин ҳодисаҳо бозу боз рӯй медиҳанд.